Дар мавҷ барномаи иттилоотии «Хабар». Бо дастури Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон манзилҳои истиқоматии сокиноне, ки бар асари муноқишаҳо хароб шудаанд, пурра барқарор карда мешаванд. Дар Душанбе корҳои омодагӣ ба ҷашни 76-умин солгарди Рӯзи Ғалаба оғоз гардиданд. Ҳафтаи филмҳои ҷангӣ, бозгашти тоҷикона ба Ҷанги Бузурги Ватанӣ. Дар Ӯзбекистон китоби «Тоҷикон дар оинаи таърих» муаррифӣ гардид. Кишти кӯкнор дар Афғонистон афзоиш ёфтааст. Бо дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ситоди корӣ ташкил гардида, манзилҳои истиқоматии сокиноне, ки бар асари муноқишаҳо хароб шудаанд, дар муддати як моҳ пурра барқарор мешаванд. Дар ин бора раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни машварати корӣ изҳор дошт. Тавре Амид Ховар бо истинод ба хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд хабар медиҳад, хонаҳои нафароне, ки аз даргириҳо осеб дидааст, дар фурсатҳои кӯтоҳтарин ба таъмир фаро гирифта мешаванд. Ҳамзамон аз тарафи давлат ба оилаҳои зарардида, захмиён ва қурбоншудагон кӯмакҳои моливу пулӣ дастрас мегардад. Дар машварат вазъи бартарафсозии оқибатҳои даргириҳои мусаллаҳона дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон баррасӣ шуд. Вобаста ба ҳолати кунунии корҳо муовини раиси шаҳри Исфара Ҷаъфар Ҳайдарзода гузориш дод. Бино ба иттилои ӯ, алҳол шаҳрвандоне, ки аз минтақаҳои ноамн кӯчонида шуда буданд, ба ҷои зисти доимиашон баргардонида шуда истоданд. Онҳое, ки манзили зисташон пурра хароб гардидааст, дар маҳалли муваққатӣ истиқомат доранд. Бо қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва таҷлил намудани ҷашни 76-умин солгарди Рӯзи Ғалаба дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ солҳои 1941-1945 тасдиқ гардид. Дар ин бора аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба Амид Ховар иттилоъ доданд. Тибқи иттилои манбаъ, раиси шаҳр бо ин қарор масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва раисони ноҳияҳои пойтахтро вазифадор намудааст, ки иҷрои нақшаи чорабиниҳои мазкурро тибқи тартиби муқаррар гардида таъмин намоянд. Дар толори синамои «Тоҷикфилм» ҷашнвораи филмҳои ҷангӣ таҳти унвони «Аз таърихи синамои тоҷик ба истиқболи 76-умин солгарди Ғалаба дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ» шурӯъ шуд. Игор Лякин Фролов, сафири Русия дар Тоҷикистон, дар расми кушодашавии ин ҷашнвора гуфт, ин чорабинӣ ду ҳадаф дорад. Яке ин ки ҳафтаи филмҳои тоҷикиеро, ки аз сӯи «Тоҷикфилм» таи чандин даҳа ба навор гирифта шуда буданд, ифтитоҳ мекунад. Дуюм, шурӯъ аз имрӯз ба як қатор чорабиниҳое, ки аз сӯи сафорати Русия ва Россотрудничество дар Тоҷикистон ба истиқболи 76-умин солгарди Ғалаба бар фашизми олмонӣ ба нақша гирифта шудаанд, ҳусни оғоз мебахшад. Ин ҳам баргузории мизи гирд, гулгузорӣ сари қабри қаҳрамонони он ҷанги таърихӣ ва ғайра хоҳад буд, гуфт Игор Лякин Фролов. Ҷашнвора дар толори синамои ба номи Тоҳир Собиров, воқеъ дар бинои «Тоҷикфилм», баргузор мешавад. Дар рафти он филмҳоеро, ки шурӯъ аз замони Ҷанги Бузурги Ватанӣ то солҳои 70-ум аз сӯи «Тоҷикфилм» ба навор гирифта шудаанд, ба намоиш мегузоранд ва пас аз анҷоми тамошо суҳбатҳое ҳам бо ширкати тамошобинон ва синамошиносон анҷом мегиранд. Ҷашнвора аз 3 то 7 май идома карда, филмҳои «Ҳозир-ғоиб», «Зане аз дуриҳо», «Тобистони соли 1943», «Дидорҳои кӯтоҳи ҷанги тӯлонӣ», «Ривояти зиндони Павиак» ба намоиш гузошта хоҳанд шуд. Бо ибтикори собиқ сафири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон Содиқ Имомӣ ва дастгирии Вазорати корҳои хориҷии ин кишвар дар бинои Донишгоҳи иқтисодиёти ҷаҳон ва дипломатия муаррифии китоби Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон «Тоҷикон дар оинаи таърих», ки ба забони ӯзбекӣ тарҷума ва нашр шудааст, доир гардид. Тавре Амид Ховар бо истинод ба Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, дар ҳамоиш иштирокдорон атрофи китоби мазкур, ки дар бораи таърих ва фарҳанги халқи тоҷик, нақши он дар минтақаи Осиёи Марказӣ ҳикоя мекунад, ибрози андеша карданд. Зимнан таваҷҷӯҳи махсус ба дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбек ва нақши роҳбарони ду кишвар дар рушди ҳамкории дуҷониба зоҳир шуд. Назарсанҷии муштараки Идораи миллии омори Афғонистон ва дафтари Созмони Милали Муттаҳид оид ба маводи мухаддир ва ҷинояткорӣ нишон медиҳад, ки солҳои 2020-2021 заминҳои кишти кӯкнор дар Афғонистон 37% васеъ карда шуданд, хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба сомонаи Садои Амрико cw нуқта даривоа нуқта ком. Аҳмад Ҷовид Расулӣ, раиси Идораи миллии омор ва иттилооти Афғонистон, гуфт, ки дар соли 1399, яъне 2020-2021, дар саросари Афғонистон дар 224 ҳазор гектар замини кӯкнор кишт шудааст, ки ин дар муқоиса бо соли 1398 хеле зиёд аст. Ин дар ҳолест, ки мутобиқи омори расмӣ дар соли 1398, яъне соли 2019, дар саросари Афғонистон дар 163 ҳазор гектар замини кӯкнор кишт шуда буд. Анҷела Мэй, мудири таҳқиқот ва таҳлили Идораи Созмони Милали Муттаҳид оид ба маводи мухаддир ва ҷинояткорӣ, гуфт, ки сарфи назар аз мушкилоти вобаста ба уфунати COVID-19, оҷонсӣ дар ҳамкорӣ бо Идораи миллии омор ва иттилооти Афғонистон тавонист ин назарпурсиро анҷом диҳад. Хонум Мэй қайд кард, ки истеҳсоли афюн наздики 6300 тоннаро ташкил медиҳад ва ин омори бетарафонаи расмӣ аст. Таҳқиқот нишон медиҳад, ки 68 дарсади майдонҳои кӯкнор дар ҷануб ва ҷанубу ғарби Афғонистон воқеъ мебошад. Намояндаи Созмони Милали Муттаҳид инчунин қайд кард, ки дар соли 2021 мақомоти дахлдори Афғонистон маъракаи нест кардани майдонҳои кишти кӯкнорро умуман оғоз накардааст ва далели он хуруҷи коронавирус номида шудааст. Сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии «Хабар». То барномаи дигар тансиҳату некном бошед. Барномаи иттилоотии «Хабар». Аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.